Дирӯз мегӯям, nima kerak? Menam nonxo'r. Yomon narsa desam. Men nonxo'r. Xavlekda necha o'tib berasan? Biron esa o'tib ber, mard emassan. Mendaki ko'rganim yo'q. Nazdikni men qabul qilmas, nima chiqib, meni chashmani suvini chiqib. Qarz nima kerak? Baraka. Ha, nechi men uchun berasan? Ana aka. Men ham bu yana kelasan, biron yordam tiyasiz.